ба барнома хабари радио Озодӣ хуш омадед. имрӯз 1 июл аст ва ман Шалои Гулхуҷа то 15 дақиқа дигар бо шумо хоҳам буд. нахуст ба сархати мавзӯъҳо таваҷҷӯҳ кунед. имсол довталабон барои дохилшавӣ дар маркази миллии тестӣ иншо месупоранд, аммо омӯзгорон аз низоми кӯҳна ситоиш мекунанд. назари ман ба бошам ман да пештара нақстар буд, чунки пештара мо сустхонаро бисёртар мепурсидем. ҳозир гоки сусту вайш қавай нест. тоҷирон муфлис шуданд. савдогарони тоҷик дар шаҳри Магнитогорск хисороти расида аз сӯхтор дар бозори марказиро ҳисоб мекунанд. ҷиноят беҷазо намемонад ва ё боздошти анас барои лату кӯби бераҳмонаи пешхидмати қаҳвахона дар Душанбе. дар маркази миллии тестӣ имрӯз гурӯҳи нахустини довталабон барои соҳиб шудан ба унвони донишҷӯ имтиҳон супориданд. ба фарқ аз солҳои пеш ин бор хоҳишмандони таҳсил дар омӯзишгоҳҳои кишвар имтиҳонро барои дохилшавӣ тариқи ҳамин марказ месупоранд. шумораи довталабон низ соли ҷорӣ бештар будааст. ҷузъиёт дар гузориши зарангези Наврӯшо ва Шодмониятӣ. садҳо хатмкунандаи мактабҳои миёна бо умеди ин ки донишҷӯ мешаванд паси миз нишаставу ба бастаи суолҳо посух медиҳанд. рӯзи 1 июл дар Тоҷикистон 15 000 довталаб барои ба даст овардани унвони донишҷӯӣ дар 47 нуқта имтиҳон супурданд. басир мактаби русиро хатм кардааст ва мехоҳад меъмор шавад. мегӯяд дар ҷавоби баъзе аз суолҳо мушкил кашид, вале ноумед нест. ҳамин саволҳои таърих, ҳуқуқ надида гузоштам кадомаш монда. Нафаҳмидам. Чӣ умед доред? умед дорам ки мегузарам. 3 соат ва беш аз 80 савол имрӯз сарнавишти даҳҳо довталабро дар Тоҷикистон муайян мекунад. гурӯҳи нахустини довталабон ба донишгоҳҳои олии Тоҷикистон имрӯз тавассути маркази миллии тестӣ имтиҳон супурданд. аксари онҳое ки имрӯз аз имтиҳонот берун мешуданд мегуфтанд барои ин рӯз чандин моҳ омодагӣ дидаанд, аммо барои донистани ин ки оё онҳо донишҷӯ шудаанд ё не бояд чанд рӯзи дигар то эълони натиҷаҳои имтиҳонот интизор бимонанд. ҳудуди 6 соли ахир дар Тоҷикистон довталабон танҳо тавассути маркази миллии тестӣ ба мактабҳои олӣ дохил мешаванд. тести худаш осона ҳамун саволот дар як ҷавобиш ҳаст. хӯд 4 вариантиш ҳаст. барои одами мехондагӣ осона. шумо чӣ тайёрӣ дида гирдед? чӣ қадар вақт? як ним моҳ зиёд мешавад ки тайёрӣ десем. хай асосан мо дар фаннои забон, таърих, забони англисӣ, ҳамиё сеюм классе дар кора тайёрӣ десем. масъулини маркази тестӣ мегӯянд имсол беш аз 102 000 довталаб ба марказ ҳуҷҷат супурдаанд. ин ҳам дар ҳоле ки тибқи нақша имсол беш аз 70 000 нафар бояд донишҷӯ шаванд. масъулин мегӯянд дар бархе аз ихтисосҳо барои якҷой ҳатто то 500 нафар рақобат хоҳанд кард. хуб чун ҳарсола қисми бештари довталабон он гурӯҳи ихтисосҳоеро интихоб мекунанд ки талабот яъне аз нуқтаи назари ин довталабон зиёдтар аст. ва бубинед ҳар сол шумораи бештари довталабони мо дар гурӯҳи ихтисосҳои панҷум ҳастанд. гурӯҳи ихтисосҳои тиб, биология ва варзиш. ва баъдан гурӯҳи ихтисосҳои чорум ҷомеашиносӣ ва ҳуқуқ. имсол ба фарқ аз солҳои пеш хонандагони синфи 9 ҳам барои дохил шудан ба омӯзишгоҳҳо тавассути маркази миллии тестӣ имтиҳон месупоранд. мақомот мегӯянд пас аз таъсиси маркази тестӣ дар ҷараёни дохилшавӣ ба мактабҳои олӣ фасод кам шуд. аммо бо ин вуҷуд ҳолатҳои истифода аз баъзе роҳҳо ва талаб кардани ришва аз ҷониби баъзе афрод барои вуруди довталабон ба донишгоҳҳо мавҷуд буд. бархе аз омӯзгорони насли калонсолтар ба низоми қаблии имтиҳонсупорӣ бартарӣ медиҳанд. назари ман ба бошам ман да пештара нақстар буд, чунки пештара мо сустхонаро бисёртар мепурсидем. ҳозир гоки сусту вайш қавай нест. ҷараёни имтиҳоноти дохилшавӣ ба донишгоҳҳо то 13 июн идома хоҳад кард. довталабон аз натиҷаи холҳои ба дастовардаашон тибқи нақша 25 июл огаҳ хоҳанд шуд. рӯ меорем ба мавзӯи дигар. шаби 1 июл садҳо муҳоҷири тоҷик аз дур ба хокисар табдил шудани дуконҳои савдояшонро дар бозори марказии шаҳри Магнитогорск назора мекарданд. оташнишонҳо танҳо субҳ имкон ёфтанд ки охирин манбаи оташро хомӯш кунанд. ба хотири ҷилавгирӣ аз фоҷиа савдогаронро иҷозат надоданд ки барои берун овардани молҳояшон ба бозор дароянд. дар натиҷа муҳоҷирони тоҷик ба ҷуз аз сабти ҷараёни сӯхтор дар телефонҳои мобилашон дигар коре кардан натавонистанд. матлаби баъдии мо бо мусоидати корбарони озоди видео ва дар асоси наворҳои фиристодаи онҳо таҳия шудааст. гузоришро Хиромон Бақозода тақдим мекунад.
тоҷирони бозори марказии шаҳри Магнитогорск зиёни расида аз сӯхтори субҳи 30 июнро ҳисоб мекунанд. эҳтимолан хисорот садҳо миллион рубли русиро ташкил кунад, чунки дар ин ҳодиса аксар нуқтаҳои савдо ҳамроҳ бо молашон ба коми оташ рафтанд. аксари савдогарони ярмаркаи марказии шаҳриро муҳоҷирони тоҷик ташкил медиҳанд ва бештари онҳо бо қарзи бонкӣ дар ин бозор тиҷорат мекарданд. тибқи иттилои вазорати ҳолатҳои изтирории вилояти Челябинск, сӯхтор дар бозор соатҳои 2 шаби 30 июн сар зад ва ҳаҷми сӯхтор 2300 метри мураббаъро фаро гирифт. барои пурра хомӯш кардани алангаи оташ 8 соат ва 29 техникаи сӯхторнишонӣ лозим шуд. масоҳати умумии бозор 30,000 метри мураббаъ будааст. вазорати ҳолатҳои изтирорӣ мегӯяд, сӯхтор аз расиши ноқилҳои барқӣ дар толори ошхонаи узбекӣ ба амал омадааст. дар наворе ки корбарон ба радиои Озодӣ фиристоданд, дида мешавад, ки шамол оташро ба дӯконҳо паҳн мекунад. садҳо соҳибкори тоҷик натавонистанд борҳои худро наҷот диҳанд. бархе аз онҳо дар дохили ғурфаҳо пул ва ҳуҷҷатҳои худро ҳам нигоҳ медоштанд. ин муҳоҷирон дар суҳбат бо радиои Озодӣ рӯзи 1 июл гуфтанд, ки субҳи имрӯз ҳам онҳоро нагузоштанд ба бозор наздик шаванд. ба гуфтаи онҳо то ҳол дар бораи пардохти ҷуброни зарар ва ҳамин гуна барқарор кардани бозор ҳеҷ ваъдае нашудааст. аксари муҳоҷирони тоҷик ки дар бозор савдо мекунанд, шаҳрвандии Русияро доранд ва дар ин ярмаркаи марказӣ ба тиҷорати либосу пойафзол машғул буданд. бо ин ки ба гуфтаи тоҷирон зарари пули онҳо ба миллионҳо рубл мерасад, боз ҳам ин андеша, ки дар ин ҳодиса ҷон ба саломат бурдаанд, онҳоро таскин медиҳад. зимнан ба гуфтаи муҳоҷирон 2 рӯз пеш аз сӯхтор дар пайи як рейд тақрибан 500 тоҷири бозорро ҷамъ карда ҳуҷҷатҳояшонро тафтиш карданд. раисати вазорати корҳои дохилии Душанбе аз боздошти ҷавоне хабар медиҳад, ки дар лату кӯби бераҳмонаи пешхидмати 23 сола муттаҳам аст. Карлен Маркарян бо тахаллуси аннас, ки сокини пойтахт будааст, 12 июн насиба хулиқваро зери мушту лагат мегирад. навори лату кӯб аз сӯи сомонаи ахбор.com нашр ва ба шабакаҳои иҷтимоӣ роҳ ёфт. мақомоти интизомӣ баъди вокуниши тунди корбарон ба таҳқиқи ин моҷаро шурӯъ карданд. тавре маълум шудааст, ҳодиса дар қаҳвахонае дар маркази Душанбе ба амал омада, Маркарян якбора ба зани пешхидмат ҳамла мекунад. дар пайи зарбаҳо холиқва ҷароҳати ҷисмонӣ мебардорад. ҳоло Маркарян дар ҳабси пешакӣ аст ва нисбати ӯ бо моддаи авбушӣ парвандаи ҷиноятӣ боз шудааст. наздикони Карлен Маркарян аз Арманистон ба Душанбе омаданд, аммо феълан ба радиои Озодӣ гирифтани назари онҳо дар робита ба ин ҳодиса муяссар нашуд. зимнан моҳи апрели соли ҷорӣ додгоҳи ноҳияи Исмоили Сомонӣ Хуршед Азизов, ҷавони гумонбар ба лату кӯби як духтар дар маркази шаҳри Душанберо 8 моҳ аз озодӣ маҳрум кард. Азизов дӯстдухтараш Малика Соҳибназароваро шадидан лату кӯб карда буд. шумо барномаи хабарии радиои Озодиро тамошо доред. тибқи гузоришҳо субҳи 1 июл таркиши сахти шаҳри Кобулро ларзонд. дар пайи ин таркиш миёни ҳамлаварон ва нирӯҳои амнияти афғон даргириҳо сурат гирифтааст. то ба ҳол 38 захмӣ ба бемористонҳо интиқол дода шуданд. як масъули пулис мегӯяд, мошини бомбгузоришуда дар берун аз бинои вазорати дифоъ ва қабл аз он ки ҳамлаварон дохили бино шаванд ва ба тирандозӣ оғоз кунанд мунфаҷир шуд. пулис гуфт, ки нирӯҳои вижа маҳалли ҳодисаро иҳота карданд. шоҳидон дар бораи таркиш чунин мегӯянд. ما فقط از ساحت کوشش کردیم که پرسنل خود بکشیم و یک از زخمیایی که ما از سر ریختن شیشه ها و اینا بودن یا زخمی شده بودن اونا رو ما انتقال دادیم به شفاخانه. امیدوار از امیر سه محافظ صلح بیاید. بس از کی نمیکشه مردم مسلمان نمیکشه. امیدوار از امیر سه صلح پایدار بیاید. خدای شر ما رو خلاص کنه. то ҳанӯз ҳеҷ гурӯҳе масъулияти ин ҳамларо ба дӯш нагирифтааст. дар гузашта толибон ва давлати исломӣ масъулияти чандин ҳамлаҳои маргбор дар пойтахти афғонистонро бар зимма гирифта буданд. ин ҳамла дар ҳоле сурат гирифт, ки аз 2 рӯз ба ин тараф дар доҳа пойтахти қатар даври ҳафтуми музокирот миёни амрико ва гурӯҳи толибон барои поён додани ҷанг дар афғонистон идома дорад. бармегардем ба Тоҷикистон. вазъи Осияи 6 сола, ки дар яке аз боғҳои Душанбе оташ зада шуд, рӯ ба беҳбуд аст, вале ӯ ҳамчунон дар шӯъбаи эҳёгарӣ бистарист. муолиҷаи баъдии ӯро дар ҳамоҳангӣ бо пизишкони тоҷик табиби олмонӣ идома хоҳад дод. вале таври эдмар бимер дар суҳбат бо муолиҷаи бисуфӣ гуфтааст, барои шифо ёфтани Осия дастгоҳи махсусе зарур аст, ки $1000 нарх дорад.
ادگار بیمر پرزیدنت اسوسیاسیون جراحان ترمیمی و پلاستیکی اروپا که در طبابت بیماران سوخته تجربه کلان دارد 2 روز است که آسیا را معالجه میکند. این طبیب میگوید خطر اصلی برای جان آسیا برطرف شده است. فعلا به جانش یگان خطر جدی تهدید نمیکند. خطر دوام 2-3 روز اول بود که آن سپری گردید. من همکسبانم در تاجیکستان را تبریک میکنم که فعلا در بدن آسیا اینفکسیا و باکتریا ها نیستند. وضع او در حال حاضر معتدل است. اما این طبیب آلمانی میگوید باید فوراً برای او یک دستگاه آورده شود. این دستگاه به گفته ادگار بیمر باید از جای صحت بدن آسیا پوست او را کنده به جای سوخته چسباند. در عکس حال به گفته پروفسور آلمانی اگر چون این کار صورت نگیرد وضع آسیا میتواند بدتر شود. همه پوست قسمت راست بدنش از همین طرف سوخته است. اگر ما بگذاریم که خودش صحت شود پس پوستش جمع می شود و امکان دارد که دستش دیگر حرکت نکند. برای همین ما را ضرور است که این قسمت بدن را با پوست دیگر روی پوش کنیم. این بسیار مهم است برای این دختر. عین زمان آسیا در بیمارستان رقم 3 شهر دوشنبه زیر نظر طبیبان قرار دارد. بیمار طبابت را از حساب بودجه دولت جمهوری قبول کرده است. табиби олмонӣ пешниҳод карданд ки мо ҳам хеле дастгоҳро бояд дастрас кунем. пешниҳод карданд ки барои беҳтару хубтар бурдани кори табобатӣ ҳам хеле дастгоҳ аз олмон дастрас кунем ё аз аврупо беҳтар мешуд. آسیا را با بدن سوخته روز 19 ایون در حدود باغ ملی ناحیه سینا پیدا کردند. طبق خلاصه طبیبان 65% بدن آسیا سوخته است. مقامات امور داخلی 3 نورسا در این کار گمان برمی‌دارند. دادستان ناحیه سینا حادثه را تحقیق دارد. فردا در بعضی گوشه‌های دنیا کسوف و یا گرفتن کامل آفتاب مشاهده خواهد شد. سیاح و عالمان زیاد به چیلی سفر کردند زیرا در این فصل سال آسمان آنجا صاف و بی‌غبار است و این معجزه طبیعی خیلی خوب مشاهده خواهد شد. تفصیلات از طاهری سفر. شمار زیادی سیاحان از گوشه‌های مختلف جهان به شمال چیلی سفر کردند تا روز سه‌شنبه 2 ایول معجزه گرفتن آفتاب را تماشا کنند. گفته می شود سیاحان و منجمان چند ماه پیش مهمانسراها و رصدخانه منطقه کوکویمبو را برای تماشای گرفتن آفتاب بند کردند. خیلی هیجان آور است. تماشای گرفتن آفتاب چیزی است که دیدن آن در وقت دیگر امکان ندارد. این تجربه است که نظر انسان درباره عالم را تغییر می دهد. رصدخانه کوکویمبو لاسیلا به قبول پژوهشگران و مهمانان والا مقام محلی و خارجی آماده است. ما پیش بینی میکنیم که بخش اساسی مهمانان در روز گرفتن آفتاب یعنی روز سه‌شنبه به اینجا می آیند. ساکنان شهر لا سرنا از توجه سیاحان و مهمانان به وجد آمدند. ما خیمه زدیم ولی حالا دقیق نمیدونم که گرفتن آفتاب رو در کجا تماشا میکنیم. ما روز دوشنبه مکانی تماشا انتخاب میکنیم. میخواهم جای بی آدم باشد که از گرفتن کامل آفتاب نوار خوب بگیریم. با اشاره به آسمان صاف بسیاری ها چیلی را بهترین مکان تماشای گرفتن آفتاب مینامند. و سازمان تحقیقاتی بلینکت میگوید که بر پایه شهادت‌های دسترس نموده‌اش در ماه مارس سال 2018 یک افسر بلندپایه نهادهای اکتشافی نظامی روسیه از مهمانسرای در شهر لندن حمله کیمیایی بر ضد جاسوس سابق روس سرگئی اسکریپال را هماهنگی کرده است. پوتین داشتن نقش در این حمله را رد میکند. بینندگان عزیز، فرصتی که در اختیار داشتیم به پایان میرسد. از آنکه تا آخر برنامه ما رو همراه بودید تشکر میگیم و همین گونه دعوت میکنیم که نوار و گزارش‌های جالب رو از کانال ما در یوتیوب با نام آزادی ویدیو تماشا کنید. وبسایت رادیو آزادی نیز در خدمت شما عزیزان است. www.azadi.org فراموش نکنید. فردا صبح بر وقت نوید بامدادی داریم. تا فردا، خدا نگهدار.